яке аз ҷуфтҳои номдори ҷаҳон ба наздикӣ аз ҳам ҷудо мешаванд. назар ба Пике ва Шакиле ки дигар бо ҳам нестанд, ҷуфти дигар ки ҳамеша муваффақ дар корҳояшон буданд, ба ҳамон пайроҳа мераванд. Жоржиньо ва Роналду борҳо нишон доданд ки чӣ қадар хушбахт ҳастанд, вале дар ҳақиқат нофаҳмоиҳо байни онҳо зиёд шуда истодааст. ин гуна хабарҳои инсайдӣ ба ҷаҳони шабакаҳо паҳн шудаанд. инро мо нагуфтем мардум, инро ҷаҳониён гуфта истоданд. албатта ки хабарҳое ки ба беҳтарин бузинга рабт дорад мо барои шумо пешниҳод хоҳем кард. барои ҳамин якта лайк ва обунашуданро зер кунеду наворо бошад то охир тамошо кунед. мо барои мухлисони худ ҳамеша видеои ҷолиб пешкаш мекунем ва биёед бинем ки то куҷо ин овозаҳои интернетӣ ҳақиқат дошта бошанд. оё шумо ба ин хабарҳо бовар доред ё ин ки ин хайпи нави мардуми аврупо шудааст? имшаб соати 1 бо вақти душанбе ду дастаи қавии испанӣ дар доираи бозиҳои ҷоми Испания дар даври полуфинал ба ҳам меоянд. мухлиси кадом дастаи футболие набошад, ҳатман дилатон мекашад ки ин дидорро тамошо кунед. барои боз ҳам шавқовартар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баландро пешниҳод мекунанд. дар менюи асосии барнома ба аксии даромада дар ставка без риска ба ғалаба ё мусовии дилхоҳ аз $100 то $10, яъне 100 сомонӣ нотарсида ставка кунед ва дар ҳолати сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. барои ин ба лични кабинет ворид шуда участӣ ва аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. ҳамчунин агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод таҷфуд ворид кунед, ба шумо ҳамчун бонус дар ҳисобатон $100 мегузарад. силкаи бозӣ дар комментария. аз куҷо ин гапу хабарҳо пайдо шуданд ки Роналду аз дӯстдухтараш ҷудо мешавад? албатта ки аксар мавзӯъҳо аз расонаҳо ба мардум мерасад ва масъалаи Жоржиньо ва Роналду моҳи январ аввал дар газетаи испании Марка пайдо шуд. нашри онҳо чунин навишта шуда буд ки Роналду ва Жоржиньо дар кризисанд, яъне муносибаташон бад аст ва тӯяшон ба таъхир афтодааст. мо албатта бештар ба ҷузъиёти он хабар назар кардем ва онро ба шакли кӯтоҳ барои шумо пешкаш мекунем. тибқи намоиши телевизионии яке аз шабакаҳо фаҳмида мешавад ки Роналду ва Жоржиньо нишон дода истодаанд ки ҳама чиз ба чашми мардум хуб аст, вале ин масъалаи паси парда будан нест. ҳақиқат дар асл ба карьераи футболбозӣ ва обрӯи Жоржиньо низ таъсири манфӣ мерасонад. ба як гуфтаи мардум сабаби бад шудани муносибат ва ба таъхир афтодани тӯи онҳо ин нокомӣ дар ҷоми ҷаҳон аз ҷониби Португалия гаштааст. рӯзноманигор Гонзало Васкес навиштааст ки баъди кофтукови сомонаҳо ва манбаъҳои хабарӣ нуқтаи саршавии сардии муносибатҳо пайдо шудааст. ба гуфтаи ин шахс бошад, марги фарзанди навзодашон омили асосии бад шудани муносибат гаштааст. аз апрели соли гузашта муҳаббати онҳо то ҳол мисли қабл барқарор нашудааст. мутаассифона то чӣ андоза ҳақиқат доштани хабар маълум нест ва агар бовар накунед ҳақ доред. ҳамчунин варианти дигар ҳам аст ки омадани Роналду ба Арабистон ба дӯстдухтараш писанд наомадааст ва ӯ мехоҳад ба Мадрид баргардад, ҷое ки дӯсту рафиқонаш зиёданд. рафтан ба Риёз риштаи муносибати онҳоро канда кардааст. ин нуқтаи назари онҳое аст ки ба Роналду ҳамеша пайгирӣ мекунанд. мавзӯи муносибати ин ҷуфт сарлавҳаи асосии маҷаллаҳои хабарӣ аст. критикаю хабарҳои хайпӣ барои Роналду ва дӯстдухтараш қисме аз ҳаёташон шудааст. ҳар масоили ба ҳам омадани онҳо ҳатман дар хабарҳои газетаҳои аврупоӣ паҳн мешавад. ба мурури замон дигар хабарҳои аз ҳам ҷудошавии онҳо камтар ба назар мерасад. дар ёд доред барномаи Viva la Vidaи шабакаи Телефикоро? ҳамон ҷо аввалин бор рӯиди ҷудошавии Роналду ва Жоржиньо пахши телевизионӣ шуд. новобаста аз постҳои сомонаҳо байни Роналду ва Жоржиньо қарор дода будааст ки Жоржиньо бештар вазифаи дӯстдухтари футболбозро иҷро карда маоши 100,000 евро доштааст ва аз ин ҳам асосияш машҳуршавӣ ва баъдан шӯҳратро ба маблағ ивазкунӣ будааст. акнун истеду фикр кунед, фурӯшандаи оддии мағозаи Dolce & Gabbana айни ҳол тақрибан 50 миллион обуначӣ дорад. ин албатта барои муаррифии ширкатҳои ҷаҳонӣ василаи хуб аст. агар ин гуфтаҳо рост бошанд, пас ба воя расондани фарзандон ва дар интервюҳо якдигарро дастгирӣ кардан ин ҳам ахлоқ ба чашми мардум аст. барои баъзеҳо паҳн кардани чунин хабар муваффақият аст, вале ин ҳодиса ҳоло ҳам рух надодааст. ба сомонаҳо мони агар қумриро аз ғулом низ ҷудо мекунанд, вале ҳақиқат дигар чиз аст. модари Роналду зидди издивоҷи писараш бо Жоржиньо аст ва нияти ин духтарро танҳо дар пул мебинад ва ишқи байни онҳо намебинад. ин гапро ҳам маҷаллаи Кавтру нашр кардааст. дар баъзе маврид кунҷковони интернетӣ ба ҳодисоти 2019 низ диққат доданд. аниқтараш ба церемонияи MTV ки дар Севилия баргузор шуд. Родригес ба актрисаи португалӣ Рита Перейра ҳасад мебарад, нафаре ки бо Роналдуву модарашу хоҳараш муносибати хуб дорад. ин аксе ки гӯё дар вақти баҳси Роналду ва дӯстдухтараш гирифта шудааст, омили дигар ба ҳисоб меравад.
хуб дӯстон, мо барои шумо ҳама гапу чапи задашударо пешниҳод кардем, вале мо чизе гуфта наметавонем. ба фикри шумо то куҷо хабарҳои газетаву маҷаллаю сомонаҳо ҳақиқат доранд ё ин ки ҳама дурӯғ асту гапи пуки мардум? Лутфан фикри худро дар комментария бо одоби гуфтор пешниҳод кунед ва якҷо дар комментарияҳо суҳбат хоҳем кард, зеро барои мо низ фикри шуморо фаҳмидан ҷолиб аст. Ба ҳамин тамом пайгири мо бошед. хайр дӯстон.